Assalomu alaykum hamma kashlar barodarlar ahli islom. Ina barodarom mavjud. Ina Idibek ina tanish sihat ina hijadat soz ay yagon lif nag'altida yagon ov nabudаш taqdiri ilohi. Alloh jon shagirftay xudovand ro'sha rost bara. Allohu akbar. Баъд барои ҳамон бародаро ки гапҳои дурӯғ менависен итари карда итарка ай Аллоҳ битарсе ба мурдан як бародартон сум кор накне, пул кор накне, просмотр кор накне. Аз барои Аллоҳ ай худо битарсе. Ин ҳаминҷода ҳама ҳастам мо дар ягон ҷо зубор карги нестем, дар ягон ҷо зубор омӯй карги нестем. Барои ҳамон ай худо битарсе. Баъд барои ҳамон ахборое ки дурӯғ метен радио озодӣ ки ахборои дурӯғ натен. Бачак 25 солаи а ягон ҷо нағалтида. Недостатка дихани сердца останови. Всё, дига ягон чиз дига гуфтагӣ нест. Ай Аллоҳ битарсем бо худованда Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. Худованд нигаҳбонтон хушомадед бародар. Салому алайкум ҳама каса бародаро. Бо як бор дига ҳай ҷалол тағоии Идибек мешавад. Мо ба иҷозати ҳамаи волидайни ҳамаи Идибек картаи падари Идибека дар поёни видео мемонем. ҳар касе ки чӣ қадаре метавонад ба хотири Аллоҳ аз барои Аллоҳ хайр кунад. ҳама хулоса кан ба иҷозати волидайн аз барои Аллоҳ кадоме ки чӣ қадаре метавонад боқӣ Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Худованд дар тамош нигаҳ кунад.